Маҷлиси намояндагони кишвар қонуни наверо қабул кард, ки тибқи он барои воридоти ҳама навъи аккумуляторҳо ба Тоҷикистон пардохти утилизатсия ситонида мешавад. Ин талабот ҳам ба аккумуляторҳои мошин ва ҳам ба батареяҳои электромобилу дастгоҳҳои захиракунандаи нерӯи офтобиву бодӣ дахл дорад. Танҳо батареяҳои хурд аз ҷумла барои телефон, ноутбук, соат ва бозичаҳо аз ин пардохт озод шуданд. Хуршед Каримзода, сардори хадамоти гумрук, гуфтааст, ки ҳадафи ин иқдом ҳифзи муҳити зист ва пешгирӣ аз зарари партовҳои хатарнок аст. Пардохт ҳангоми расмияти гумрукӣ як маротиба ситонида шуда ба буҷаи давлат ворид мегардад. Маблағгузорӣ вобаста ба вазн муайян шудааст. Аз 500 грамм то 10 килограмм, 37 азда 5 сомонӣ, аз 10 то 30 килограмм 75 сомонӣ, бештар аз 30 килограмм 2 азда 6 сомонӣ барои ҳар килограмм. Пардифен ҳаб ҳангоми дарди сар, дарди буғум ва дандонҳо тавсия дода мешавад. Пардифен аз ширкати Вегафарм. Пардифен ҳабро аз дорухонаҳо пурсон шавед. Моро дар шабакаҳои иҷтимоии Оила Тиҷӣ обуна шавед.